бисёриё ҳисоби заряд танқисӣ мекашанд. Агар худ ҳисоби заряд танқисӣ кашида бошед, пас видеоро то охир тамошо кунед. мо барои шумо телефоне овардем ки шумо ҳеҷ вақт ҳисоби заряд танқисӣ намекашед. Neo 6 Power телефоне ҳастае ки телефони арзон бо сифат ва яксола гарантияш кард. Tecno Neo 6 Power телефоне ҳастае ки экрани телефон 120 Гц Full HD Plus кор мекунад. Процессор телефон Mediatek Helio G99 Ultimate мешава ки батарейкаи телефон 7000 мАч мешава. Основной камераш боша 50 мегапиксел. Комплекти телефонро агар бигем, дар дохили комплекти телефон защитная пленка, чехол, кабел ва блоки сивсевата бистрая зарядка мешава. Нархи телефон бо арзон шид. Нархи телефони Neo 6 Power дар магазини Realphone 14990 рубл. Ба ҳамин нарх худод метавонед ки харидорӣ кунед. Рақамҳо дар рӯи экран барои муроҷиат. Доставка боша ба тамоми шаҳр областҳои Россия ва ҳама шаҳр ноҳияи Тоҷикистон дорем.